Оҳи дили падару модарон, бо умед мо мекунем фарзанд калон, то ки гардад ӯ ҳалиму меҳрубон. Модари бечора гардад хуни дил, то бигардад тифл бо пои равон. Чун падар ҳаст дар ғарибӣ баҳри нон, қомати ӯ гаштааст мисли камон. Ишора ба фарзандон: эй бародар, ҳам ту, эй хоҳар, бидон ин насиҳатро чу як дурри гарон. Гар накардӣ хизмате бар волидайн, мешавӣ дар давраи пири хазон. Баҳри ёрат модарат ғамгин кунӣ, назди Аллоҳ ту гунаҳкори ҷавон. Бо умед мо мекунем фарзанд калон, на ин ки лаънат, балки раҳмат бишнавем дар ду ҷаҳон, дар ду ҷаҳон. أشتكي لله من